ноутбук, соат ва бозичаҳо ки қонуни наверо қабул карданд. Агар ки огоҳ шаванд ва бинанд ки шумо истифода мебаред. Салом тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. Як информатсияи нав пешкаши шумо мегардонем. Дар видео лайк гузоштана фаромӯш накунед. Нафарҳое ки дар Москва қарор дорем, ба шумо стоматологи тоҷик дар кор боша, агар рақамҳои телефонаш мебарояд занг бизанед, беҳтарин духтури дандон дар хизмати шумо мебошад. мавзӯи асосии имрӯзаи мо барои воридоти аккумулятор ба ҷумҳурии Тоҷикистон утилизатсия ҷорӣ карда мешавад. Маҷлиси намояндагони кишвар қонуни наверо қабул кард, ки тибқи он барои воридоти ҳама навъи аккумуляторҳо ба ҷумҳурии Тоҷикистон пардохти утилизатсия ситонида мешавад. яъне ки як қонуни нав дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Ин талабот ҳам ба аккумуляторҳои мошин ва ҳам ба батареяҳои электромобилҳо ва ҳам ба дастгоҳҳои захиракунандаи нерӯи офтобиву бодӣ дахл дорад. ҳамин чизҳоеро касе ки вориди ҷумҳурии Тоҷикистон мекунад, аз инҷа пас утилизатсия пардохт карда мешавад. танҳо батареяҳои хурд аз ҷумла барои телефон, ноутбук, соат ва бозичаҳо аз ин пардохти утилизатсия озод мебошанд. маблағгузорӣ вобаста ба вазн муайян мешавад. аз рӯи килои ҳамин дастгоҳҳои мақсад заряддиҳӣ муқаррар шуда. як аз 0,5 то 10 килограмм 37 сомонӣ мебошад ва аз 10 кило то 30 килограмм бошад 75 сомониро дар бар мегирад. ва агар ки зиёдтар аз 30 килограмм бошад, сари ҳар 1 кило ҳисоб мекунанд 2 сомону 60 дирам. ин буд як информатсияи нав аз ҷониби Маҷлиси намояндагони ҷумҳурии Тоҷикистон ки қонуни наверо қабул карданд дар бораи воридот сохтани ин дастгоҳҳое ки мо ном гирифтем. комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволотон ҷавоб мегардонем. кадом нафарое ки мехоҳем границаи Қазоқистон бигзаред, барои документҳои худтона аз сари нав тахт кардан ва дуруст кардан. номерое ки мебарояд зангшон бизанед, мошинои комфортни ва назар ба дигар ширкатҳо нархи арзон дорад ва худо хоҳад 100% шуморо ба даста аз граница мегзаронад. Элшан нависонда: ака шашуми ҳамин моҳ қапидан штраф кардан 7000 рубл. супоридем роӣ карданмон Тоҷикистон. метонем гардем равем. агар ки запрет на въезд накарда бошанд, то мисол видварениятон накарда бошанд, вале боз барои дилпӯр будани худтон метонед ки як бор пеш аз сафар кардантон данияҳои худтона проверка кунед. мисол отпечатки месупорину загранпаспортона тафтиш мекунед, баъд ҷавоби аниқи дурустша шумо мефаҳмед. ҳукумзода нависонда: салому алайкум ака, дар реестр ғалтидаро бировардан имконаш ҳаст? агар ки барои ягон хатогиву барои ягон қонуншиканӣ шумо номтон дар чорни списка ғалтида бошад, айни ҳол дигар мутаассифона намешавад. барое ки муҳлате ки додагӣ буданд барои проблемаҳои худтона ҳал кардан, ӯ муҳлат аллакай ба анҷом расидагист. Салоҳов нависонда: ассалому алайкум бародар, ман Асриддин. як бор саршавии моҳи ноябр комментария навишта будам, лекин ҷавоб нагирифтам. ин дафъа оиди дигар чӣ пурсиданиям. яъне ки саволам чунин аст. мақсад нафароне ки шиносномаи нави хориҷӣ мегиранд, якум бор ба Россия мераванд. дар Россия ягон монеагӣ намешавад. мақсад ки шиносномаи турнаваю ва ғайраҳо ва ҳоказо. пешакир Аҳмад бародар. зинда ва сарбаланд бошӣ бародари азиз. шиносномаи нав гирифтан агар сабаб надошта бошад ки шумо пештар запрет будед, мисол ягон монеагӣ намешавад. ҳамин шиносномаи нав гирифтан вақте ки шумо дар таможня меред, аз шумо пурсон мешаванд ки ба чӣ сабаб иваз кардагиед ё ба чӣ сабаб гирифтагиед ҳамира наваи срокаш, шумо ҳамира дуруст фаҳмода бутонед, агар ягон проблема намешавад барои шумо. як нафари дигар нависонда: салому алайкум бародар, фаҳмидем ки Telegram ва YouTube VPN дошта бошӣ назорат мекунанд. штраф 100,000 рубл ҳаст. ҳамин рост бошад ё ки не? раҳмат пешакӣ. барои Telegram, барои YouTube не. умуман истифодабарии VPN дар Федератсияи Русия, бале, агар ки огоҳ шаванд ва бинанд ки шумо истифода мебаред, метавонанд шуморо ба миқдори пули калон ҷарима таъин кунанд. ҳошим нависонда: салом, запрет на въезд чандсола мешавад? агар ки видварения бошад, аз 3 моҳа сар мешавад, мисол то 5 соларо дар бар мегирад. агар ки депортатсия бошад, боз ҳам аз 5 сола зиёд шуданаш мумкин ҳаст. Зокирзода нависонда: салом ака, ман гости 3 моҳ дар Челябинск будам. омадам 3 моҳ 10 рӯз шид. Тоҷикистон даем. метавонам бобурам.
агар тибқи қонун амал кунем ба назар бигирем, тағйироте ки дар аввали соли 2025 шидагӣ буд барои нафарое ки гости вориди Россия мешаванд ва аз Россия берун мешаванд 9 моҳ пас ҳуқуқ доранд ки дубора аз сари нав ба Россия дароянд. лекин дар амал бигем ин чизао қадар ба назар намегиранд. ҳами 1 моҳ 2 моҳ ки гузашт баъзан ҳолатҳое ҳастанд ки шаҳрвандо бо аз сари нав сафар мекунанд, иҷозати ворид шидан ба Россия метиҳаншон. Анас нависонда: ассалому алайкум акаҷон. Ака паспортумда печати фалшиви дорам. ҳастанд таксиҳое ки граница бурда биёранд. мақсад одам доранд ки барои Россия даромадан кафолат диҳанд. пешакӣ раҳмати калом. ҳама одамое ки мо номерошон мондагием метавонед ки як бор занг бизанед ва аз худшон бупурсед. агар ки кафолатиянд метавонед сафар кунед. як нафари дигар нависонда: раҳмати калом. зиндаву сарбаланд бошед додарҷон. ба гапи мардум гӯш надеҳ. мардум ҳар чӣ гуфтан мегиранд. мо кӯшиш мекунем аҳамият надиҳем ба хотире ки ҳастанд реҷа нафарои ба мисли шумо фикри хуб доранд, ақидаи хуб доранд ва видеоҳои моро тамошо мекунанд, як чизи хуб барои худшон аз худ мекунанд. Наимов нависонда: салом сорбон. номерот дар кора. бародари азиз, мисол ягон савол дошта бошем метавонед дар ҳамин комментария бинависонед. мо мехонем ва ба саволтон ҷавоб мегардонем. Мурид нависонда: салом брат. 20 бор навиштум, ҷавоб нагирифтем. патента продлит мешава карда? трудовой дорум. ба фикрам дар ҳама видеоҳо қариб мо дар ин масъала суҳбат мекунем. баъзеҳ видеоро то охира тамошо намекунед ва ба саволот хуб ҷавоб намегирӣ. ба фикри ман вақте ки шумо трудовой договор дошта бошед, бале бе мақсад гузаштани граница метавонед то муддати 3 бора патентона продление бикунед. Шамил нависонда: реестр чӣ хел бидроем бибинем. дар бораи нафарое ки мехоҳанд бинанд номшон дар реестр ҳаст ё ки нестай, оли мо худо хоҳад дар ягон видеомон тавсия метиҳем. баъд медроед мисол суҳбат мекунед, тафтиш мекунед ки номтон дар чорни списка ҳаста ё ки не. зинда ва сарбаланд бошед. барномаи имрӯзамонро ҷамъбаст мекунем. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.